Домлоҷон Юсупов, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. аввали сафаратон бо чӣ корҳо машғул будед? Ман гумон мекунам, ки суруда мехондед. ҳамҷо ман ҳамчун шофёр шуди 20 рӯз кор кардам. Чӣ шумоям маҷбур кард барои сафар кардан ба дигар мамлакат? танҳо ғолибакон мегуфтам ҷадон гауза намам той он мебудам аксишон пул буранда пул наметиям. баъди аз олам рафтани падару модар муносибати бародарон тағйир ёфт? тағйир меёбад. ман уже пагон мерам. худо медонад декабр ният кардам бо мебиём. чӯ ғолибако боем тиям айкун стили ҳамнои хон гуфтам не. با دوستان همدرد باش چون خاک باش و گرد باش دور از بری نامرد باش یک روز باش و مرد باش